Please don't. Please don't. ассалому алайкум биандагони гиромӣ. Нашри ғайринавбатии барномаи футболи осиёро манзури шумо мегардонем. Дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар давраи омодагии бозиҳои интихобии ҷоми ҷаҳонии 2022 ва Осиё 2023 дар варзишгоҳи Халид бин Муҳаммади шаҳри Шарҷаи Амирати Муттаҳидаи Араб бозии дуввуми таҷрибаи худро бо дастаи мунтахаби Таиланд пагоҳ баргузор мекунад. Шогирдони Усмон Тошев баъди бозӣ бо дастаи мунтахаби Ироқ, ки дар шаҳри Басра баргузор шуда буд, омодагиро дар Аморот идома медиҳанд. баъди бозгашт аз Ироқ ба ҳайати даста ҳамлагари клуби футболи Динамо Автои Молдова Шаҳром Саимиев ҳамроҳ шуд. Футболбозон бо рӯҳияи баланд бо мақсади суъуд кардан ба даври дигари мусобиқоти интихобии ҷоми ҷаҳон бо дастаҳои мунтахаби Ҷопон, ки 7 июн ва Мянма 15 июн дар Япония гузаронида мешавад, омодагии пухта мебинанд. Парвизҷон Унварбоев, ки дар чемпионати Булғория бо дастаи Локомотив Пловдив имсол медалҳои нуқраи чемпионатро ба гардан овехт, ҳоло ба даста ҳамроҳ нашудааст ва имрӯз ба Амороти Муттаҳидаи Араб меояд ва шояд дар бозӣ бо дастаи Таиланд ширкат наварзад. Аммо капитани дастаи мунтахаб Алишер Ҷалилов, ки бо вазъи оилавӣ ба даста ҳамроҳ нашуд ва ҳоло дар шаҳри Қазон ҳузур дорад, инчунин Табрези Давлатмир, ки ҳоло дар ҳайати Нарва Транси Эстония бозӣ мекунад, дар вохӯрӣ бо дастаи мунтахаби Таиланд ба майдон намеоянд. ҳоло ин наворҳое ки мебинем аз варзишгоҳи тамринии дастаи Шабоб Ал-Аҳлии Дубай наворбардорӣ шуданд ва Усмон Тошев бо 22 бозингар машғулиятҳои худро мегузаронад. беҳтарин нишонзани дастаи мунтахаби Тоҷикистон Манучер Ҷалилов, ки пеш аз бозӣ бо дастаи мунтахаби Ироқ лад бардоштааст, аз рӯи барномаи мушаххас танҳо машқ мекунад. имрӯз ҳайати даста аз ташхиси тиббӣ барои бемории коронавирус мегузарад ва охирин машқҳои худро бо дастаи мунтахаби Таиланд баргузор менамояд. дӯстони гиромӣ, ҳоло мо бо сармураббии дастаи мунтахаби Тоҷикистон Усмон Тошев дар тамос мешавем. Дуруд ба шумо, Усмон Қудратович. Даста ҳоло тайёрии худро ба бозиҳои дар пеши истода чӣ хел мегузаронад? Сейчас идет подготовка у нас к основным играм. Это 7 июня против Японии и 15 июня против Мьянмы. Значит, мы сейчас сыграли с Ираком. Я считаю, что очень такую полезную игру провели. Полезную игру в том плане, что мы сейчас вот в игровом режиме, да, вот мы вместо тренировки провели игру очень с хорошей, очень командой при вот таких погодных, жарком климате, вот в такой температуре, да, ну и не сыграли полным составом, но это не хотел говорить, что не хочу сказать, что это плохо, но мы сыграли сейчас с теми, кто у нас сейчас есть в обойме, потому что у нас 4 игроков, которые играют за рубежом, они еще не приехали, только вот сейчас на сегодняшний день Шахром приехал, а у остальных были игры чемпионата, а мы их можем пригласить только официально с 28 мая, то есть когда начинаются дни ФИФА. Поэтому Табрез, Парвиз добавятся 30 числа, то есть они завтрашнюю июньскую, то есть игру с Таиландом тоже пропустят. Я так думаю, если Парвиз успеет, значит мы его, может быть, на минут 20 выпустим, чтобы он где-то был с нами, значит, в игровом режиме. Не сыграл в этой игре Манучер Ҷалилов, потому что он получил маленькую травму, небольшую травму перед игрой с Ираком, и мы не стали его как бы выпускать, так как эта игра носит такой товарищеский, дружеский характер, поэтому мы его готовим в игре, то есть к игре с Японией. Ҷалилов Алишер, не знаю, вот у него по семейным обстоятельствам, он может не присоединиться к нам даже в Японии. Вот сейчас решается вопрос, как у него там в Казани будет, поэтому мы ему хотим пожелать успешной поездки, дай бог, мы ждем его, конечно же. Вот. А остальные, в принципе,
хорошем состоянии, мы бегаем. С Ираком игра, если коротко я пройдусь, с Ираком игра, мне самому не понравилось, что вот такая игра получилась. Мы хотели совсем по другому плану сыграть, но игра у нас не получилась. Но опять наши футболисты, как бы игроки, проявили свой характер. Уже это нам всем известно, что мальчишки очень добросовестно играют, как могут, например. Но игры у нас не получилось. Игра с мячом так не получилась. Но ничего, первая игра такая нулевая ничья. То есть с Ираком в истории таджикского футбола первый раз мы вот сыграли в ничью. Это очень хорошая команда по рейтингу. Она намного выше нас стоит. 60-е место, по-моему, занимает. Мы на 120-м месте. Поэтому сейчас готовимся к игре с Таиландом. мо метавонем дар бозӣ бо Таиланд дар қисми аввал ҳайати асосии дастаи Тоҷикистонро бинем. Вы знаете, конечно, можем, но у нас нет задачи, чтобы поставить весь основной состав и еще раз их смотреть. Нет, мы должны сейчас проверить многих, потому что после Лиги Чемпионов, после прекрасного выступления Истеклова, все-таки в течение 15 дней они сыграли 6 игр, это основной костяк сборной. Они немножечко, мы должны им дать, знаете, временную такую паузу, потому что они все силы должны накопить к игре в Японии. У них достаточно международного опыта, игр, и самое главное сейчас, чтобы они восстановились эмоционально, функционально и в хорошем состоянии пришли к Японии. саломат бошед, ба дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар бозиҳои дар пешистода комёбиҳо таманно дорем. дӯстони гиромӣ, ҳамчунин ташаккури бепоёни худро баробари маркази матбуоти Федератсияи футболи Тоҷикистон Фаридин Солиев ки барои ин мусоҳиба ба мо кӯмаки худро дариғ надоштанд мерасонем. марҳилаи аввали чемпионати мамлакат байни дастаҳои лиги олӣ ба анҷом расид. агар барои як даста он бобарор анҷом ёфта бошад, барои дигаре мушкилиҳоро рӯи кор овард. мо дар гузориши аввалин дар бораи дастаи нави лигаи олӣ Эсхата ки дар даври нӯҳум ба ғалабаи навбатии сафарии худ ноил шуд ҳарф мезанем. бонгчиён дастаи душанберо ки пеш аз ин вохӯрӣ аз сармураббии худ Назир Ризомов дар канор шуд пирӯз гардиданд. эсхатаи шаҳри хуҷанд баъди бохташ аз дастаи Истиқлол бо ҳисоби 2-0 хуб оҳиста оҳиста ба худ меомад. эсхата чун дастаи нави лиги олӣ ҳаст, дар мавсими имсола аллакай аз 8 вохӯрӣ дар 3 вохӯрӣ ғалаба кардааст, 2 мусовӣ дорад, 3 бохт. натиҷаи тӯбҳояш ҳам 13-12 асту 11 имтиёз дорад ва дар зинаи чоруми ҷадвали мусобиқот қарор дорад. дар вохӯрии байни дастаҳои Душанбе ва Эсхата бартарӣ бар ҷониби соҳибони майдон дастаи Душанбе буд. онҳо пай дар хати ҳуҷум қарор доштанд ва дар як маврид ҳоло ин ҳуҷумҳои дигарро мебинем ки дарвозабон Дилшод Дадабоев тавонист пеши роҳи ин ҳуҷумҳоро бигирад ва бозигари аз ҳама гуфтам ки намоёни дастаи Душанбе имрӯз маҳз ҳамин бозигаре ки ҳоло ҳаст Фарҳод Қосимов буд ки дар бисёр ҳолатҳои ҳуҷуми дастаи Душанбе саҳми худро гузронд ва дар як маврид ӯ тавонист бисёр бо як зарбаи ниҳоят зебо ҳисобро боз кунад. дақиқаи 42 буд ва Фарҳод Қосимов соҳибони майдонро ба сафи пеш баровард. ин голе ки зада шуд дар қисми аввал ба бозии дастаи Душанбе таъсири худро гузаронид ва баръакс Эсхата барои худ дигар ҳолатҳои аз ин бохт наҷот ёфтаро кофту ниҳоят ба муваффақият ҳам ноил шуд. нимаи дуюмро ба нафъи бозигарони дастаи Эсхата гӯем хато намекунем. футболбозони ин даста пай дар хати пеш буданд. Боирҷон Сангинов, Акобир Тураев, Парвиз Алиев баъд ки ба майдон омад. дигар як ҳолати хеле хубро футболбозони дастаи Эсхата бо зарбаи Боирҷон Сангинбоев ки дар дақиқаи 54 роҳи дарвозаи дастаи Душанбе тақрибан 83 гуфтанӣ будам, Душанберо кушод ва ҳисобро баробар кард. дақиқаи 54 буд. чун гуфтам Парвиз Алиев баъдан ба майдон омад ва Парвиз Алиев ҳам тавонист ки як ҳуҷуми ниҳоят хеле олии футболбозони дастаи Эсхатаро бо гол анҷом диҳад. ҳарчанд инҷо агар дида бошед зарба аввал баъди бархӯрд ба Рӯзиев капитани даста рӯи дарвозаро пайдо кард, вале ин тӯбро ба ӯ мансуб надонистанд. дар натиҷа футболбозони дастаи Эсхата боз ба як ғалабаи навбатии худ сазовор гардиданд. ин даста бозиҳои имсоларо бо натиҷаи мусовии 1-1 бо
дастаи хатлон дар майдона шурӯъ кард. Сипас футболбозони ин даста аллакай дар даври дуввум бо дастаи клуби марказии варзиш дар сафар бозӣ карданд, бо ҳисоби 1-3 пирӯзӣ ба даст оварданд. Ин бозии хеле зебои ин даста буд ки мо дар борааш гуфтем. Бо дастаи Равшан дар майдонашон мусовӣ бозиданд 1-1, аммо дар вохӯрӣ бо дастаи Кӯктош дар сафар ба мағлубият дучор шуданд. Аммо бозие ки ман аллакай ба шумо гуфтам, бо бозӣ бо дастаи Исаравшан буд дар ҳамин майдоне ки Исхата бозӣ мекунад, дар майдони хонагиаш бо ҳисоби 2-3 шикаст хӯрд. Агар ин ҳолатҳоро Исхата ба вуҷуд намеовард, ҳоло мо медидем ки дастаи Исхата дар зинаҳои боз ҳам болоӣ мавқеъ дошт. Гуфтем бохти ӯ аз Истиқлол ҳам дар натиҷа ба бозии даста таъсир расонд ва онҳо ба ғалаба ноил шуданд. дар барномаи гузашта мо бозии хуби дастаи хатлонро таърифу тавсиф кардем, аммо ин навбат шогирдони Аслиддин Ҳабибуллоев дар майдонашон аз дастаи Файзканди Тоирмоъминов мағлуб шуданд. Яъне баъди мусовии 2-2 бо Душанбе футболбозони Файзканд ба худ омада ва дар натиҷа тавонистанд ки 3 холи гаронарзишро бо худ баранд. тавре гуфтем дастаи Файзканд пеш аз ин вохӯрӣ бо дастаи Душанбе дар майдонаш бо ҳисоби 2-2 вохӯриро мусовӣ анҷом дода буд ва кӯшиш кард ки дар даври навбатӣ тавонад ба гирифтани имтиёз ё худ агар имтиёз не ба ғалаба ноил шавад. Аммо ин хеле душвор буд, вале ба ин нигоҳ накарда футболбозони дастаи Файзканд як голи зебоеро бо зарбаи Абдулхалил Боронов дар дақиқаи 41 заданд ки ҳоло мо бо шумо бибинем. Абдулхалил Боронов баъди ин голи задааш ба садри нишонзанҳо баромад ва аз ҳам Артем Сердюк ва Тураев ҳам пеш гузашт. Футболбозони дастаи Хатлон метавонистанд дар ин вохӯрӣ ҳисобро баробар кунанд, аммо Жан Гатен HD ҳоло бубинед ин зарбаро мезанад, аммо дарвозабони дастаи Файзканд Азимҷон Қараев моҳирона бозӣ мекунад ва шоиста худро нишон медиҳад ва ин зарбаро бармегардонад ва ҳамин қаҳрамонии ӯ буд ки дар натиҷа футболбозони дастаи Файзканд дар сафар 3 имтиёзеро бо худ бурданд ки ин имтиёзҳо дар оянда ба ин даста кӯмаки хеле зиёд хоҳад расонд. клуби марказии варзиши Артиш дар майдонаш имкон ёфт ки дуюмин мусовии худро дар чемпионати имсола ноил шавад. Мубориза дар майдон бо дастаи Исаравшан тезутун буд. Лаҳзаҳои ин бозиро низ бо ҳам тамошо мекунем. мавсими нави футболи Тоҷикистон дар соли 2021 барои клуби марказии варзиши Артиш на он қадар хуб омад. ин даста дар даври аввал баъди мағлубият аз дастаи Файзканд бо ҳисоби 1-0, сипас дар бозии дуюм аз Эсхата бо ҳисоби 1-3 дар ҳамин майдон мағлуб шуд. ҳоло ҳуҷуми футболбозони дастаи Исаравшанро мебинем ва онҳо наздик буданд ки ба задани гол муваффақ шаванд. бисёр сарӣ бозӣ карданд, вале дарвозабони дастаи клуби марказии варзиши Артиш дар ин маврид тавонист ки Алекс Пепрах онҳо дарвозабонро ҳам иваз карданд, аз ин голе ки бисёр ҳам хатарнок буд наҷот диҳад. боз бубинед футболбозони дастаи Исаравшан чӣ гуна ҳолатҳои хубро метавонистанд бо гол ҷамъбаст кунанд, онҳо ин ҳолатҳоро истифода набурданд. аз ин рӯ хати муҳофизат ва ҳам дарвоза аз нигоҳи клуби марказии варзиши Артиш на он қадар хуб аст. дар ин вохӯрӣ баъдан дар даври сеюм Хуҷанд бо ҳисоби 2-0 мағлуб кард. як ғалаба бар Душанбе тавонист ки каме рӯҳияи дастаи клуби марказии варзиши Артишро боло бардорад, аммо ин ҳам натиҷаи хуб надод. дар вохӯрие ки мо бо шумо ҳоло дӯстони гиромӣ инҷо тамошо мекунем, як ҳолати баҳснок ҳам буд. дар дақиқаи 45-ум дуюм дақиқаи вақти иловагӣ футболбози дастаи Исаравшан Хуршедҷон Олимов, легионери ин даста аз Ӯзбекистон аз майдон ронда шуд, вале футболбозони дастаи клуби марказии варзиши Артиш 10 нафараи Исаравшанро дар ин бозӣ мағлуб карда натавонистанд ва вохӯрӣ бо ҳисоби 0-0 ба поён расид. клуби марказии варзиши Артиш баъди ин ҳолатҳо чӣ кор ҳам карда метавонад? марҳилаи дуввум ва сеюм бояд барои ин даста як марҳилае хоҳад шуд ки озмоишӣ аст. Исаравшан бошад бо Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев оҳиста оҳиста аз як бозӣ то бозии дигар
тактикаи услуби худро дигар мекунад, вале ин даста ҳам ҳоло дар он мавқеъе ки ҷой дорад он мавқеъи ӯ нест. исрафшаниҳо дар зинаи шашум бо аз 8 бозӣ 2 вохӯрӣ ғалаба карданд, 3 вохӯриро мусовия анҷом доданд ва 3 вохӯрии дигарро бо бохт. 8 тӯб заданд, 9 тӯб аз дарвозаашон гирифтанд, 9 имтиёз доранд. Клуби марказии варзиши артиши бошад дар зинаи охири ҷадвали мусобиқот ҳамагӣ бо 5 имтиёз, 8 бозӣ, 1 ғалаба, 2 мусовӣ ва 5 бохт ки 6 тӯб заданду 12 тӯб аз дарвозаашон гирифтанд. Хуб, ин натиҷаи нигаронкунанда аст, зеро тавре мо медонем клуби марказии варзиши артиш дар мавсими соли гузашта сазовори ҷои сеюми ҷадвали мусобиқот ҳам буд. ба ҳамин тартиб ҳоло ба ҷадвали мусобиқа таваҷҷӯҳ мекунем. Ба хотири он ки дар рафти марҳилаи аввал бо сабаби иштироки дастаҳои Истиқлоли Душанбе, Хуҷанди Хуҷанд ва Равшани Кӯлоб дар бозиҳои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё вохӯриҳо ба таъхир гузошта шуданд, ҷамъбасти марҳилаи аввал номукаммал боқӣ мемонад. дар ин танаффус бозиҳои мавқуфгузошта гузаронида хоҳанд шуд ва марҳилаи дуввумро бо ҷадвали мукаммал идома хоҳем дод. миёни нишонзанҳо Абдулхалил Боронов аз дастаи Файзканд бо 6 тӯб ба садри ҷадвал баромад. ӯро бо 5 тӯбӣ Артём Сердюк аз Хуҷанд ва ҳамчунин Акобир Тураев аз Эсхата таъқиб мекунанд. ба хабарҳои дигари футболи Осиё рӯ меорем. Инак дар 3 гурӯҳи бозиҳо барои ҷоми Конфедератсияи футболи Осиё ғолибон муайян шуданд. Дар гурӯҳи А ки дастаҳои Ал-Ваҳдаи Сурия, Ал-Ҳидди Баҳрайн ва Ал-Аҳди Лубнон шомил буданд, Ал-Аҳди Лубнон ба пирӯзӣ ноил шуд. Ин даста дар даври охир Ал-Ҳидди Баҳрайнро мубталои шикаст гардонид. дар гурӯҳи Б мубориза ниҳоят пуршиддат буд ва дар натиҷа 2 даста Ал-Муҳаррақи Баҳрайн ва Ассолти Урдун ба гирифтани 6 имтиёзӣ шарафёб гардиданд. Дар бозии охир Ассолт марказ Балатаро аз Фаластин бо натиҷаи бузурги 5-0 шикаст дод, аммо пирӯзии Ал-Муҳаррақ бар Ал-Ансори Лубнон арзишаш баландтар буд. ниҳоят дар гурӯҳи С дастаи Кувайти Кувайт баъди солҳои зиёде аз вохӯриҳои байналмилалӣ дур мондан ба мавқеи аввали худ баргашт ва имрӯз яке аз дастаҳои беҳтарини Осиё ба ҳисоб меравад. Кувайт Ал-Файсалиро аз Урдун бо натиҷаи 1-0 мағлуб кард ва он имконият дод ки дар гурӯҳ аввалин шавад. дӯстони гиромӣ, дар ҳаминҷо барномаи навбатии футболи Осиёро ба анҷом мерасонем. мақсади мо тарғиби футболи Тоҷикистону Осиё аст. аз хабарҳои навин қафо намонед ва барномаи моро ҳар ҳафта манзур кунед. бо орзуи хонаободӣ, таби хуш ва истироҳати бо фароғати шумо барномаи навбатии худро ба анҷом мерасонем. боқӣ сеҳатманду пирӯз бошед. хайр, худро эҳтиёт кунед.